салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ҳангрӯҳ ва боғ 20 майи соли 2024 аст ва ман ба шумо пешниҳод мекунам як навор бо овози наздик аз худам, барои ки шамол ҳаст. Як наворро гирифтам, бинобар шамол буданаш мумкин нақс тамошо накунед ва пешниҳод мекунам ба шумо навор аз пистазори ноҳияи Бобоҷон Ғафурӣ вилояти Суғд. Пистае ки соли 2022 шинондем. Бинед қадашро, қадаш 2 метр, 3 метр ҳам шудагиш ҳаст. бинед писта худашро чӣ хеле лағз ҳис мекунад дар замини санглох, дар замини сангзор. Пистазори Фарҳодҷон. Фарҳодҷон худашон нестанд. Кофтам аз худи ҳаҷ ёфтам. Ки набудян. Ана ман бе Фарҳод омадам, иҷозат додан ки навор гирам. Ман пистаро бинед, пистаи 2 сола худо хоҳад. 22 шинондем, 22 23, имсол 24. Имсол 24 калон мешад, 25 худо хоҳад. Соли оянда мо бояд орзу дорем ки аз инҷо ба шумо мевашро нишон диҳем. Дар шаҳри Исфара ман ҳозир наворро як одам партов писта навор гуфтам партов, расмашро партов писта бастагӣ дар шаҳри Исфара дар Чорку. Ман гуфтам ҳатман наворашро партов мепартояд ба ман ба шумо нишон медиҳам. Ана ин пистаҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. 5 гектар писта сохтагӣ, ҳамҷа пистазор боғи писта кардагӣ Фарҳодҷон. Ин пистаҳоро мо дастрас карда овардем аз Туркия. ниҳолҳои туркӣ. Бинед чӣ хел зур. Ин ягон дору задагӣ не. Баргашро бинед чӣ хел тоза. Ягон дору задагӣ не. Писта ҳамин ниҳолаш қимат. Баъд дигар нигоҳубинаш он қадар қим не. Обам сари 10 рӯза ҳозир як моҳ ба як бор об метиҳад. Ин хел калон шудан ба як моҳ ба як бор об тиҳад бас. Дар тобистон. Баҳорон обам натиҳад мешавад. Ина бинед. худо хоҳад соли оянда мо ҳатман аз инҷо бояд ба шумо худо хоҳад насиб бошад уфтодем меваи пистаро нишон диҳем. ҳамдиёрони азиз, мана агар ки шумо хоҳед пистаи туркӣ боғ обод кунед, ба мо муроҷиат кунед. Мо ҳатман ба шумо ниҳоарашро ин зимистони оянда дастрас мекунем. мана бинед як нишон диҳам ба шумо. ҳамдиёрони азиз, худо хоҳад мо дар Тоҷикистон ҳамин хел кунем ки аз Туркия зур кунем. Ина бинед об ки рафт чӣ хел санглох мешавад. Мо як кор кунем ки пистазорҳои мо аз Туркия зур шавад ва бо дастгирии ҳар як ҷавонмарди тоҷикистонӣ мо ин корро мекунем. фақат дастгирии шумо дар кор, хоҳиши шумо дар кор ки шумо боғи писта бунёд кунед, мо ба шумо хизмат кунем. Ина бинед 2 метр шудагӣ. имсол ин бо як метр дига баланд мешад, 3 метр. соли оянда 4 метр шудан пас аллакай мебандад. бинед пистазори вилояти Суғдро. ҳамдиёрони азиз, фақат ташвиқот мекунем ки писта парварӣ ки соҳаи сардаромад аст, писта парварӣ кунед. ман намегӯям ки аз ман харидорӣ кунед. умуман писта парварӣ кунед, худатон шинонед, баъд пайванд кунед. камтар бисёртар вақт меравад. пистаи пайвандӣ аз 4 солагиаш мева медиҳад. шумо метавонед пайванд накарда худатон аз донааш буроред, 3 сола карда пайванд кунед, 7 сол вақт меравад. лекин аз донааш шинонед 4 сол вақт меравад то дар баҳра дуромадани ҳамин дарахтони писта. хай барои ин боғ, барои Фарҳодҷон мо омади кор мехоҳем. Фарҳодҷон дастатон дарда набинад. ба ин писта парвариётон худо нигаҳбони шумо бошад. ҳамдиёрони азиз, ба ҳамин аз боғи писта буромада меравем ва ба шумо чӣ қадар тонистам аз боғи писта маълумот пешниҳод намудам. Ҳарчанд мехостам дар боло дар ин писта мева бинам, лекин афсус
ولی صبحش رو نگرفته است. 1 سال دیگر هست. ببینید عروسک رو چخیل نقص سبزیده شده است. اینجا شمول در پناه خدا باشد. خدا نگهبان شما باشد. کدامی میخواهد پیسته کند مرحمت مراجعت کند. با دل پر در تمام تاجیکستان پیسته می شود به غرض از کوهستان هایی که بلند هستند. خدا نگهبان شما باشد.